саломи хешро ба кулли мардуми шарифи тоҷикистон арз менамоем. дар чунин рӯзгори ноором ва басо пурхатар мехостем ба гӯши ҳар як ҳамватан дар бораи вазъи нооромии Бадахшон суханони ҳақиқатро бирасонем. на танҳо мо тоҷикистониён аз авзои нооромии Бадахшон нигарон ҳастем, балки ҷомеаи ҷаҳонӣ аз вазъи дар ватан ба вуқӯъ пайваста низ нигарон аст. сабабгори ин ҳама нооромиҳо густариш ёфтани фасод аз ҷониби баъзе мансабдорони кишвар мебошад. хусусан фасод бисёртар аз тарафи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат ба чашм мерасад. барои мисол Маҳмадов Абиб ки намояндаи вазорати корҳои дохилӣ буд ва Абутасаттор Абризода ки намояндаи прокуратураи генералӣ буд, бо ришваситонӣ ва қаллобии худ сабаби нооромии авзои Бадахшон дониста мешаванд. пас аз солҳои 2012 дар Бадахшон аксарияти кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ роҳи фасодро пеша мегирифтанд. ба ҳар роҳу восита аз шаҳрвандони оддӣ ришва меистоданд. мардуми оддӣ борҳо аз чунин рафтори номатлуби кормандони ҳифзи ҳуқуқ ба худи мақомоти дахлидори ҳуқуқ шикоят мекард, вале натиҷа набуд. баъдан мардуми оддӣ маҷбур шуданд ки дар назди фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ арзу шикояти худро изҳор доранд. Муҳаммад Боқир Муҳаммадбоқиров аз қабили он афроди адолатпарвари ҷомеаи шаҳрвандӣ аст, ки ҳамеша бо дуди ашхоси мазлум мерасад. ӯ намегузорад ки беқонунӣ дар қаламрави шаҳри Хӯруғ авҷ гирад. эътирофи қонун барояш дар ҳама ҷо муҳим дониста мешуд. дар минбарҳо камбудӣ ва нуқси кормандони давлативу ғайридавлатиро ошкор баён менамуд. аз ҳамин сабаб миёни халқи оддӣ маҳбубияти хосро соҳиб гардид. халқ бошад дар симои Муҳаммад Боқир шахсияти адолатпешаро медид. ҳар мушкилӣ ва фишореро ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ болои мардуми эҷод мекарданд, Муҳаммад Боқир Муҳаммадбоқиров даррав роҳи масъаларо дар миён мегузошт ва роҳи ҳалли қонунии он аз мақомот талаб мекард. ҳамеша тарафдори қонун буд. ҳаққи худ ва дигаронро аз ҳукумат рӯи рост талаб мекард. чунин ҳуқуқпарастӣ ва адолатпешагии Муҳаммад Боқир албатта барои мансабдорони фасодпеша манфиатовар набуд, зеро ӯ ҳамеша аз вазифадорон софдилӣ ва поквиҷдон буданро талаб мекард. ӯ мардумро мудом ташвиқ менамуд то ин ки ба ягон корманди ҳифзи ҳуқуқ ришва набояд дода шавад, зеро ришваситонӣ ва ришва додан худ ҷиноят аст. чун кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар Бадахшон натавонистанд ки бо роҳи ғайриқонунӣ пул кор кунанд, дар охир ба хулосае омаданд ки бояд Муҳаммад Боқирро аз байн баранд, зеро ӯ ҳамеша садри роҳи пулкоркунии ғайриқонунии онҳо мешуд. дар маҳаллаи Бархорух ки мо дар он ҷо ба воя расидем, аз солҳои 2012 то ин ҷониб ҷинояти махсус вазнин аз тарафи кормандони амнияти миллӣ ва вазорати корҳои дохилӣ содир карда шудаанд. рӯйхати афрод аз тири кормандони ҳифзи ҳуқуқи шаҳидшуда он қадар зиёд аст ки мо баъдан дар муроҷиатномаҳо барои созмони байналхалқӣ навишташуда ифшо хоҳем кард. ҳоло барои далел ва рӯшанандозӣ танҳо номи шаҳидшудагон маҳаллаи Хоруғи Болоро бароятон ёдовар месозем, то ин ки бидонед аз як маҳалла чӣ қадар одам бо тири кормандони ҳифзи ҳуқуқ кушта шудаанд. баъдан худатон қазоват кунед. агар аз як маҳалла шумораи кушташудагон ин қадар зиёд бошад, пас шумораи қурбониёни кулли шаҳри Хоруғ ва дар тамоми Тоҷикистон чӣ қадар мерасада бошад. дар оянда теъдоди қурбониёнро на атҳо барои мардуми шарифи Тоҷикистон муайян месозем, балки ҷомеаи ҷаҳониро мо аз чунин рафтори номатлуби баъзе мансабдории қотил воқиф хоҳем кард.
اکنون توجه فرمایید به نام و نسب ساکنان خود محله خوروغ بالا که از تیر کارمندان حفظ حقوق تا امروز کشته شدند. خوشدلوف دلیر، شادمانبیکوف واحد، شادمانبیکوف رشید، محمد ابراهیموف یار محمد، رئیسوف بریس، عبدالرسولوف فریدون، فیضاللهبیکوف صابر، دولتبیکوف عظمت، اشوروف ابراهیم. بر زمین همه این آدمکشی و فساد مقامات دخلدار دولتی باز میخواهند وضعیت را ناآرامتر گردانند. امروزها وزارت کارهای داخلی و کمیته امنیت ملی تصمیم گرفتند که محمد باقرов را بدون هیچ گناه وزنی دستگیر نموده زندانی کنند. با تهمت‌های بی اساس رئیس کمیته معارف ولایت لطف‌الله نوروزوف مقامات دخلدار قصد دارند که محمد باقر را نیز یا زندانی کنند و یا به شهادت رسانند. ولی ما تا واپسین نفس کوشش میکنیم که برنامه‌های افغان‌انگیز تلویزیونی بدخشان را به تمام اخبارات دروغینشان در چشم جهانیان معرفی سازیم تا اینکه جامعه جهانی و سازمان‌های با نفوذ عالم از چنین اعمال غیر بشری چنین حکومتداران ظلمپیشه با خبر گردند. از حکومت مرکزی تاجیکستان خواهش کرده می شود که صد راهی چنین عملیات مخصوص گردد. اگر چنین عملیات مخصوص از طرف مقامات دخلدار دولتی در بدخشان به واقع پیوندند، آنگاه نتیجه از جز پشیمانی و شرمندگی حکومت در نزد جامعه جهانی چیزی نخواهد بود. در تاریخ دولتداری تاجیکستان صاحب استقلال نام سرکردگان این عملیات سزاوار لعنت خواهد بود. هنوز هم دیر نشده است. بزرگان گفتند علاج واقعه پیش از واقع. در انتهای مراجعتنامه سخن را با ابیات استاد ابو عبدالله رودکی خاتمه می بخشم. آن بزرگوار یکی از غلیاتش را به چنین بیتها آغاز می کند: چون تیغ به دست آری مردم نتوان کشت، نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. ولی در انتهای غزل مذکور باشد چنین فرموده است: انگشت نکن رنجه به در کوفتن کس، تا کس نکند رنجه به در کوفتن مشت. خداوند آسمان زمین یار و مددگار بود. همیخوان عزیز آمین. از بدخشان دست کشید.